Салом алейкум бардори на 6 телефон гирифтагим Redmi 11 гирифтагим Redmi не хеле 10 ҳай любой модель телефон аст аз 17 дорем ина 1900 iPhone 7 Plus дорем на S20 дорем бардори 4 дасай на любой модель телефон аст шаҳри Хурунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Субҳон шумо телефони сӯхтагӣ шикастагӣ биёрем болоштун тани хеле ҳам мешава Redmi 10 Redmi 8 Redmi 7 A6 A13 любой модель аст шаҳри Хурунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Субҳон бардори ҷа саволе ки махсус кредит додесем 50% шамати 50% баъд миёри бе қарзай мақсад болошда 500-600 миллион 2000 мегирем мера болошда процент намемонем бардоро шаҳри Хурунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Субҳон ай ҳамаи дуконода бу магазини Акай Субҳон бу арзон мета 400-500 бардоро бадрои видеои ма тамошо кунед шаҳри Хурунтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Субҳон бардоро ино любой модель телефон аст дорем лайкора бизанем видеои нав мекунем шумо навия бардоро номеремон 907 89 18 28 шаҳр нави вилояти Хатлон бардоро доставка бесплатная тамошо кунед.